Як соли дароз зиндагӣ ҳар гуна рангу реб мегирад ва инсон низ ба он созиш кардаву обу тоб меёбад. Аммо оғози ҳар сол ва анҷоми ҳар сол бо барф зеб дорад, бо сафедӣ, бо зимистону сардиву яхбандӣ. Чун имсол ин ҳама як андоза камчин буд дар Душанбеи нозанин, мо гурӯҳи эҷодӣ барои таҳияи барномаи идонаи ҷамъбастӣ аз маркази ҷумҳурӣ кӯч бастем. Бо ёру дӯстон ба ҳам омадем ва ният кардем, ки биравем ба як гӯшаи пур аз сафедиву сардии ватан ба меҳмонӣ. Шунидем, ки имсол барфу сафедӣ арзонист дар зидеҳи бостонӣ. Майли сафар кардем ба он кӯҳ, аммо раҳбара чун ҷамолу ҷилваи барфро ки намедидем, хастаҳолу хастаҷон низ гаштем. Қариб ки ноумедӣ хона мекард дар ҷои ҷонамон, ки ногаҳ чашмакзаданҳои резабарфҳои қуллаи кӯҳ ба ҷилва даромаданд пеши назари мои бинанда. Дигар барфу сафедиву сардӣ чӯ пояндози махмал нисори қудумамон гаштанд фаровону арзонӣ. Ҳатто зӯрамон оварданд. Пои пиёда шудем, аммо шукронаи ин ҳама неъмати сол бинмудаву бо дили гарм ба кор шурӯъ кардем. Ва инак Вой, вой, зимистон асту яхбандӣ, замин чун захми пайвандӣ. Яъне замона чун яхи болои дарё, сахту ларзон. Ман андар синаи дарё, ту андар қалби дилҳо. Э, ман бед мегӯяму шумо тут. Аммо ман, дӯстон, мегӯям, ки аз ин сардиҳо паноҳ барем ба гармиҳо. Албатта, ман ҳатман паноҳ аз сардӣ мехоҳам. Ба худо, эҳсос мекунам, ту аҷаб суғдона месозӣ аз ин сардӣ. Пас ҳардуи шумо туркона механдед. Дӯстон, хубтараш аз ин сардиҳои зимистон биравем ба сафедиҳо. Меравем. Рафтем. Аввалин манзарае, ки ба чашм расид, лижаронии кӯдакону наврасон дар он тарафи дарёчаи деҳа дар баландӣ буд. Мо гумон надоштем, ки ин ҷо бачаҳо лижаронӣ ҳам мекунанд ва бароемон ин манзараҳо айни муддао буданд. Қарор додем наздашон равем ва воқеан як дидори хеле самимӣ сурат гирифт. Меҳронҷон, чанд вақт шуд ҳаминҷа лижаронӣ мекунӣ зимистон? Имсол зимистон барвақт омад. Ҳар сол ҳамин хел лижаронӣ мекунӣ? Лижаи хуб меронӣ? Маъқул ай ту ба? Оянда мехоҳӣ? Лижаронӣ кунӣ, а? Чемпион шавӣ, а? Инҷода ягон мураббӣ надорем, тренер, ки шумоя машқ диҳад? Дорем, дар мактаб, мактаб меоем ҳар рӯз. Тренери варзиш дорем шумо? Яке дарсҳои варзиш ҳамҷа. Худаш метавонад лижа рондан ё наметавонад тренертон? Метавонад. Ягон бор афтидагӣ ҳаста? Афтад механдед, на? Бо чӣ кор мекунед дар зимистон, дар ҳамин фасли зимистон? Лижа бозӣ мекунед? Баъд дарсҳоям тайёр мекунед? Баҳои чанд мекунед? 4 ва 5. Синфи чанд мехонӣ, напурсидед? Синфи 7. Баъди хатми мактаб куҷо дохил шуданӣ? Чӣ хел намедонӣ? Чӣ кора шудан мехоҳӣ оянда? Оянда мехоҳам ки корманди вазорати корҳои дохилӣ беҳтарин. Барфи лаклакӣ борид, ҳама ҷо шуд саб сафед. Зани биёед, ҳама боби барфӣ созем. Соли нав омад, шоду ғазалхон, табрик созем онро рафиқон. Имрӯз рӯзи 1 январ, рӯзи мунаввар, рӯзи муборак. Маълим ям зимистон, маълим лижаронӣ ам бачаҳо. 3-4 сол шид ки манам бачаҳо клуб кушоидагианд, меоянд манам махш мекунанд. Дар чемпионатҳои манам Варзоб рафтанд, дар Сафедара иштирок карданд бачаҳои зиде. Муваффақият барои бачаҳои мо нағз аст, барое ки дар инҷа 5-6 маҳал лижабозӣ мекунанд ин бачаҳо. Дар ин ҷои мо барф бисёр мезанад, назар аз дигар ҷоҳо дар ҷои мо барф бисёр аст, то 3-4 метра барф мезанад дар баландкӯҳи мо. Бачаҳои мо фақат касабошон лижабозии зимистон. Техника инҷа диско ҳастанд, ҳар рӯз диско тамошо мекунанд бачаҳо. Чӣ хел техникаи лижаронӣ. Ҳар ки ҷа асос хушунанд бачаҳо, ҳавасманд ҳастанд. Ҳама чиз ай кардан ай, кари ёд мегирӣ. Ҳам лижабозӣ кардан, тарз бозӣ кардан ёд мешаванд лижник. Ино зависит. Ҷои махшо боло даха, ҷои даштӣ хушрӯ. Қариб 100 та 200 та бачаҳо ёд дар лижабозӣ мекунанд. Аз синфи 1-2 сар мешаванд. То мана мактабу мана бачаҳои тамомкунанда бозӣ мекунанд. Ҳама метавонад, дар зидаи ҳама лижаро метавонад. Ха, ки намехела, ин бояд ки кӯдакҳо аз хурдсолӣ ба спорт махш кунанд ва лижабозӣ мепартиянд, ино лижабозӣ мекунанд, мебиёнд ин бародар. Соли нави мелодиро ба ҳамаи ҳамин бачаҳо барои кӯдакҳо мана табрик муборакбод мекунем. На танҳо варзиши лижаронӣ дар кишвари мо рушд кардааст, балки дар тамоми риштаҳои варзиш мо дастовардҳои назаррас ва бор овардем. Махсусан дар ин сол мунтахаби футболбозони навраси то 16-солаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар чемпионати Осиё оид ба футбол бо медалҳои нуқра ба ватан баргаштанд ва соҳиби роҳхат ба мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон гардиданд. Хушбахтона дар заминаи сиёсат бисёр ҷавонпарварона ва варзишпарваронаи пешвои муаззами миллат ва шароитҳои фароҳам оварда шуда дар ин самт мо тавонистем ки орзуи деринаи насли ҷавон ва махсусан варзишгарони кишвар амалӣ гардад. Ва аз ҳама хушбахтона он аст, ки имрӯз худи фазои худшиносии насли ҷавон ва навраси кишвар хеле зиёд шуда истодааст. Вақте ки як варзишгари кишвар дар арсаи байналмилалӣ парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ифтихораш барафрохта мешавад ва суруди миллӣ садо метиҳад, сабабгори таҳкими худшиносии 9 миллион аҳолии Тоҷикистон мешавад. Ин охири кор набуд. Дар чемпионати ҷаҳон оид ба самбо Хушқадам Хусравов қаҳрамонии Саидмӯмин Раҳимов ва Беҳрӯз Хоҷазодаро такрор кард, ки ин дастовари дигари соли 2018 буд. 66 нафар варзишгар тавонистанд соҳиби ҷоизаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба маблағи зиёда аз 931 250 сомонӣ ноил гарданд. You hold the line when every one of them's giving up and giving in. Tell me this house of mine. Nothing ever come without a consequence of cost. Tell me this star's a line. Ҳунарнамоиву маҳорати овозхонии Даниэл Рустамов дар озмуни телевизионии «Голос» дар Русия боз ҳам саҳифаи дигари муҳими таърихӣ дар соли 2018 буд. Feeling heart of stone. You got to be so cold to make it in this world. Yeah, you're a natural, living your life cutthroat. You got to be so cold. Yeah, you're a natural. Ҳамватанони бурунмарзие, ки имрӯз дар дигар қисматҳои дунё зиндагӣ мекунанд, аз тоҷик будани худ, аз тоҷикистонӣ будани худ ифтихор мекунанд ва шарафу номуси миллати тоҷикро пайваста кӯшиш намуда истоданд, ки дар бисёр арсаҳои байналмилалӣ баланд бардоранд. Ҳамин тавр, сиёсати кор бо ҷавонон дар соли 2018 идома ёфта, дар ин сол Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри татбиқи орзуву омоли ҷавонони кишвар корҳои назаррасеро ба роҳ монд. Ва агар то ҳозир ҷоизаи ба номи Исмоили Сомонӣ ба ҷавононе, ки дар соҳаи илмҳои табиатшиносӣ ва иҷтимоӣ, яъне пешниҳод мекарданд ва соҳиби ҷоиза мегардиданд, айни замон, хушбахтона, ба хотири рушди техника ва технология ва инноватсия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва таъмини саҳми насли ҷавон дар рушди технология ва инноватсияи кишвар, яъне айни замон ҷоиза барои ҷавононе, ки дар соҳаи илм, дар соҳаи техника, дар соҳаи инноватсия низ ба дастовардҳои назаррас ноил мегарданд ва махсусан он чизҳои илмие, ки ва ё пешниҳод мекунанд ва дар асл, дар амал дар рушди илми ва илм ва технологияи кишвар ҷолиби қабул аст ва он татбиқ мешавад ва онҳо пешниҳод карда мешавад. Ва дар соли 2018 низ 12 нафар ҷавонони кишвар соҳиби ин ҷоиза гардиданд, ки аз дасти бевоситаи Пешвои Муаззами миллат ҷоизаро гирифтанд. Ҳамзамон, дар соли 2018 аз бо дастгирии бевосита ва ғамхории Пешвои Муаззами миллат шумораи гирандагони стипендияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба 400 нафар расид, яъне якбора 100 нафар зиёд шуд ва худи маблағгузории онҳо низ пурра таъмин гардид. Пурра сафедӣ буд зиндагиву кору фаъолияти ҷавонони кишвар. Шумораи сайёҳон дар соли 2018 ба Тоҷикистон назар ба соли қаблӣ 2,5 баробар афзоиш ёфтааст. Агар дар соли 2010 аз 60 кишвари дунё ба Тоҷикистон 160 ҳазор сайёҳ ташриф оварда бошад, ин омор дар соли 2015 марзи беш аз 400 ҳазор нафарро убур намудааст. Соли 2016 беш аз 344 ҳазор нафар сайёҳ аз 109 давлати дунё ба Тоҷикистон омаданд, ки ин бозгӯи фарох гардидани ҷуғрофиёи ташрифоти шаҳрвандони хориҷӣ ба Тоҷикистон аст. Дар соли 2018 ба Тоҷикистон аз 153 кишвари рӯи олам наздики 1 миллион сайёҳ ворид шуд, ки тақрибан 500 ҳазори он ҳамчун сайёҳ барои сайёҳат кардан ба қайд гирифта шудааст. Бояд зикр намуд, ки дар Тоҷикистон имрӯз зиёда аз 300 ҳазор маконҳои таърихию фарҳангии сайёҳӣ мавҷуд аст, ки сайёҳони хориҷӣ метавонанд ба ин кишвар омада, аз маконҳои беназири сайёҳии мо дидан кунанд. Боиси хурсандист, ки дар соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 900 ҳазор туристон ворид гардиданд, ки ин нисбат ба соли гузашта 2,2 маротиба зиёд гардидааст, ки ва дар ин замина кумита боз ҳам кӯшишҳои зиёд менамояд, ки баҳри зиёд намудани сайёҳон, ворид шудани сайёҳон, баҳри таъмин намудани хизматрасонии сайёҳӣ ба онҳо тадбирҳои муҳим меандешад. Сайёҳоне ки ба Тоҷикистон бештар ташриф меоранд, аз намудҳои туризми кӯҳнавардӣ, варзишӣ, таърихию фарҳангӣ шавқу рағбат дошта, аз минтақаҳои Бадахшон, Зарафшон, Хатлон, Рашту Ҳисор боздид намуда, табиати биштосо ва ёдгориҳои таърихию фарҳангии кишварамонро тамошо мекунанд. Ҳамчунин бо назардошти хусусиятҳои хоси туризм ва мероси бою таърихии фарҳангии кишварамон дар Тоҷикистон намудҳои туризми этнографӣ, экологӣ, кӯҳнавардӣ, варзишӣ ва шикорӣ ҳамчун намудҳои афзалиятнок эътироф гардиданд. Натиҷаи кор ҳамин аст, ки имсол боз 3 хатсайри дигари сайёҳӣ мавриди амал қарор дода шуданд, ки яке аз онҳо мавзеи сари Хосори ноҳияи Балҷувон аст. Табиати нотакрор дорад, чунки аз лиҳози экологӣ бинем, он ҷо як шаршараҳои зебо, кӯҳҳои осмонбӯз дорад. Аз нигоҳи яъне сайёҳии шикор гӯем, ҳайвоноти нодир дар он ҷо ҳастанд. Хоб, боз ҳастанд дигар, масалан, хатсайрҳои нав аз ҷиҳати агротуризм, яъне шаҳри Турсунзода, боғи ангур, ки диққати сайёҳонро ба худ ҷалб менамояд ва кумита низ дар чорчӯбаи барномаҳои чорабиниҳои дохилию хориҷии худ кадом меҳмоне ки тавассути яъне ширкатҳои сайёҳӣ сафар мекунанд, яъне он дар сатҳашон мо дида, мо кормандони кумита онҳоро ҳамроҳӣ намуда ба минтақаҳои диққатҷалбкунандаи кишварамон сафарбар менамоем. Ҳамзамон дар ин давра Ҷумҳурии Тоҷикистон дар чандин намоишгоҳҳои байналмилалии туристӣ иштирок намуда, барои муаррифии захира ва имконоти туристии кишварамон маводи гуногуни тарғиботиро таҳия, чоп ва паҳн намуданд. Осоишгоҳҳо, марказҳои тафриҳӣ, боғҳои истироҳатӣ бунёд гардида, барои ҷалби сайёҳон ва рушди туризм заминаи устувор фароҳам оварданд. Кумита дар соли рушди сайёҳӣ якҷо бо ширкатҳои сайёҳии ватанӣ ҷиҳати иштирок ва муаррифии имкониятҳои сайёҳии кишвар дар як қатор намоишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ аз қабили ITB Берлин, Интурмаркети Федератсияи Россия, ҷатаи Ҷопон, намоишгоҳи сайёҳии Корея ва дигар намоишгоҳи байналмилалие, ки ҳама намудҳои сайёҳии кишварро аз қабили сайёҳии экологӣ, таърихию фарҳангӣ, кӯҳнавардӣ, сайёҳии шикор, сайёҳии воқеӣ ва дигар намудҳои сайёҳиро муаррифӣ намуданд. Бо тазаккур дод, ки бо дастгирии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон мавқеи ҷумҳурӣ дар бозори туристӣ беш аз пеш таҳким меёбад. Тибқи таҳлилҳои созмонҳои бонуфузи туристӣ, Тоҷикистон дар феҳристи кишварҳое ки туризмаш дар ҳоли рушд қарор аст, ҷои дуюмро ишғол мекунад. Тибқи гузориши маҷаллаи бонуфузи Топс Этста, манзараҳои кӯҳҳои Помир дар радифи 100 манзараи зеботарини дунё қарор гирифтааст. Ҳамзамон Душанбе амнтарин шаҳр ва туризмаш ояндадор эътироф гардидааст, ки ин тамоюл барои ҷалби бештари сайёҳон ба Тоҷикистон, рушди инфрасохтори соҳаи туризм нақши муассир мегузорад. Бояд ёдовар шуд, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солонаи худ ба Маҷлиси Олии кишвар солҳои 2019-2021 дар Тоҷикистон 3 соли рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон намуданд, ки ҳадаф аз ин тасмим рушди деҳоти кишвар ва ҳамчунин ҷалби боз ҳам бештари сайёҳон ба мамлакат ва рушди ҳунарҳои мардумӣ дар кишвар боз ҳам вусъат ёбад. Шаҳло, шумо духтарҳо аз ин сардиҳо натарсед. Бале, аз ин сафедиҳо натарсед, зеро ин ҳикмати худро дорад. Кӣ гуфт, ки ман аз сардӣ метарсам? Бубинед, ман роҳат дорам. Бо ҷамоли дидани барфи саҳрову чаман боз ҳам пурнуртар гаштааст рухсораи зебои ватан. Ҳамин тавр не? Бале, майсаҳо гӯё дар гаҳвора бошанд, зери барф хуфтанд, осуданд. Дар ин саҳро водии ватани азизи мо, орзи дидор ба баҳор. Бояд осуда бошанд ҳам ҷуку ҷондор, ҳам гулу гиёҳ, ҳам набототу ҳайвонот, ҳама роҳат бошанд дар ин ватан, чун меҳри ватандорӣ дар дили мо ватандорон дар 4 фасли ин ватан ҷӯш мезанад. Ин фасли баҳор аст, ки лолаҳо дар ёлаҳош машъал мешаванд ва шукриву торон, майсаву себаргаву ёсамину райҳон аз хоби ноз бархоставу аз заминаш сар мекашанд ва ҳамсони мурғакони рӯи шохаҳо ба зикр медароянд, санову салои арӯси сол баҳор менамоянд. Аммо бинандаи азиз, агар шумо низ чун мо ин замон Дар ҳамин сон маконҳое бошед, ки барфи саб сафед сари зулфи андешаатонро шона бинмояд. Шамоли сарди ин фасл ба рухсораатон малҳам шавад ва обаки зулоли яхбастаи ҷӯйборонаш зери қудуматон пояндоз. Бовар кунед, сафои ботинатон пур аз шодиву фараҳ мегардад, чун дар баҳорон. Яъне зимистон ҳам ҷилваи худро дорад, ҳикмати худро дорад ва файзу баракати худро. Яъне дар оғӯши сафедиҳо низ бояд буд, ҳастии сафедиҳоро низ бояд дарк кард, аз сафедиҳо низ бояд ҳикмат бардошт, зеро зимистону сардиву сафедиҳо низ нерӯву манбаи ҳаёт метавонанд будан барои зистан. Ҷаҳони муосир таи чанд даҳсолаҳост, ки бо сабаби тағйирёбии иқлим, истифодаи боигариҳои табиат дар истеҳсолот ва муносибати бенизоми инсон ба муҳити атроф мувоҷеҳи мушкили экологӣ гаштааст. Яке аз тағйирёбиҳои глобалӣ он аст, ки мувозинати захира ва истифодаи бемақсади оби тоза коҳиш ёфтааст. Аввалин иқдом дар ҷодаи ҳифзи ин боигарии бебаҳои табиат ва ҳалли мушкилоти он дар сатҳи байналмилал аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гузошта шуд. Аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид қабул гардидани ташаббуси навбатии сарвари давлати тоҷикон оид ба даҳсолаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 боз як қадами устуворе аст барои баррасию ҳалли ин масъала. Ин ба ташаккулёбии маърифати экологии аҳолӣ, сиёсати экологӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ ва амнияти обиро дар сатҳи ҷаҳонӣ бояд таъмин намояд. Аҳамияти об чӣ дар барои ҳаёт, чӣ барои саноат, чӣ барои умуман зиндагӣ, чӣ барои беш аз ҳама рушду устувори ҷаҳонӣ, рушду устувори давлатҳои алоҳида эътироф мешавад ва ҷои шубҳа нест, ки ин ибтикор боз дастгирӣ дар оянда дастгирии хубтаре пайдо хоҳад кард. Қатъномаи қабулшуда об барои рушди устувор ном гирифтааст. Чаро чунин номгузорӣ карданд? Зери вожаи рушди устувор ва ҳамбастагии он бо об кадом ҳадафҳо бояд пайгирӣ шаванд? Худи ҳамин мафҳуми тамоман арзёбӣ намудани мафҳуми об, энергия ва озуқхорӣ ин самтҳои гузариш ба рушди устуворро бо диди ҷадид нишон медиҳад. Вазифа ва нақшаҳое, ки барномаи мазкур дар даҳсолаи нави ҳалли мушкили оби тоза ба миён мегузорад, зиёд аст. Яъне бо назардошти омилҳои таҳрикдиҳандаи ҳалли масъала мутахассисону масъулон зина ба зина пайи андешидани тадбирҳо мешаванд ва Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳайси кишвари ташаббускор дар ҷараёни татбиқи ин барнома нақши меҳварӣ хоҳад дошт. Ин ташаббуси пешвои миллат ин қадар ҳам ҳамовозӣ зиёд пайдо кард. Масъала сари он аст, ки имрӯз воқеан зарурати истифодаи роҳу усулҳои муосири сарфакорона истифода бурдани об ба миён омадааст ва дар ҷумҳурии мо низ бояд ин мушкил давра ба давра тадбирҷӯӣ шавад. Яке аз масъалаҳои муҳиме, ки имрӯз дар назди инсоният истодааст ва махсусан дар ҷумҳурии мо, бояд сарфакорона истифода бурдани об, усулҳои беҳтарини чакрагӣ ва дигар усулҳое, ки ҳоли олимони худи Тоҷикистон кор карда баромаданд, бояд мо ҳаминро истифода кунем ва барои оянда пешравии соҳаи кишоварзӣ ва умуман дигар соҳаҳоям аз ҳама сарфакории обро бояд ба қадри имкон риоя намоем. Барномаи даҳсолаи байналмилалии об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 ва татбиқи он мушкили дастрасӣ ба оби тозаро албатта то ҳадди ҳал карда метавонад. Нақши муҳими барнома он аст, ки ҳамкориҳои шарикиро дар сатҳи минтақа ва ҷаҳон оид ба масъалаҳои оби тоза вусъат хоҳад бахшид. Пажӯҳишу тадбирҷӯиҳои олимони соҳа ва мутахассисон метавонанд дар ҳалли масоили истифодаи самарабахшу самараноки оби тоза, усулҳои муосири ҳифзи захираҳои обҳои ошомиданӣ ва таъмини фазои мусоиди экологӣ нақши бориз гузоранд. Ҷумҳурии Тоҷикистон бошад ба ҳайси давлати ташаббускор ҳама тадбирҳоро меандешад, ки чунин ҳамкориҳо густарда шаванд ва масоили оби тоза дар минтақаву ҷаҳон дар сатҳи зарурӣ баррасию ҳаллу фасл гардад. Соли 2018 барои Зумрад Ғайбуллоева номзади илмҳои кимиё хотирмон боқӣ мондааст. Зеро номбурда дар 11-умин намоишгоҳ ва форуми занҳои ихтироъкори ҷаҳон, ки тобистони соли 2018 дар шаҳри Сеули Кореяи Ҷанубӣ баргузор гашт, бо ихтироъоти худ дар соҳаи металлургия бо номи тарзи истихроҷи сурб аз консентратҳои полиметалли сулфидӣ миёни 60 давлати дунё соҳиби медали тилло ва ҷоизаи байналмилалӣ шуд. Мо дар намоишгоҳи Invention Exposition иштирок намудем ва мо як қатор олимони Тоҷикистон, ки дар қатори 60 давлатҳои дигар иштирок намудем ва кори моро бо медали тилло қадрдонӣ намуданд, барои ман як фарахмандии зиёде овард. Ва ман фикр мекунам, ки соли 2018 яке аз солҳои пурбаракат барои ман ба ҳисоб меравад. Албатта, соли ҳафтум аст, ки имрӯз бонувони мо дар намоишгоҳ ва форуми занҳои ихтироъкори ҷаҳон, ки дар шаҳри Сеули Кореяи Ҷанубӣ баргузор мегардад, бо пешниҳоди навоварию ихтироъҳои худ, яъне ки соҳиби ҷоизаҳо гардиданд. Қайд кардам овардааст, ки то ба имрӯз дар озмуни сатҳи байналмилалӣ 35 адад, яъне ки ихтироъҳои 21 нафар бонувони мо сазовори 34 адад медалҳои тилло, нуқра ва биринҷӣ гардиданд. Бояд қайд кард, ки Зумрад Ғайбуллоева яке аз он бонувони ихтироъкор аст, ки аввалин шуда дар ҳудуди ҷумҳурӣ ин кашфиётро рӯи кор оварду соҳиби патенти муассисаи давлатии Маркази миллии патенту иттилоот гашт. Ҳама ин муваффақиятҳоро номбурда аз соҳиби истиқлоли кишвар ва дастгирии занони эҷодкор арзёбӣ мекунад. Имрӯз бо шарофати истиқлолият мо занон метавонем, ки дар баробари кори илмӣ кардан, дар баробари роҳбарӣ намудан, дар баробари шогирдони ҷавонро тарбия намудан, инчунин метавонем дар хориҷи кишвар иштирок намуда ҷумҳурии худамонро дар соҳаи илм, дар соҳаи навоварӣ номашонро боз аз ин ҳам баланд бардорем. Аллакай ихтироъкорони мо 22 ададашон сазовори ҷоизаҳои байналмилалӣ, яъне ки ҷоизаи Созмони умумии ҷаҳонии моликияти зеҳнӣ гардиданд, яъне ки бо медали тилло сарфароз гардониданд. Ғайр аз ин, 12 нафар ихтироъкорони мо бо медали ташкилоти патентии Авроосиёгӣ, бо медали тиллои Блинников. Ғайр аз ин, зиёда аз 16 нафар ихтироъкорони мо бошанд бо нишони фахрии муассисаи давлатии Маркази миллии патенту иттилоот, яъне ки қадрдонӣ карда шуданд. Соли 2019 мехоҳем, ки якчанд технологияҳои навро барои истихроҷ кардани элементҳое, ки ҳоло дар бозори ҷаҳонӣ харидор доранд, онҳоро мо ҳам истихроҷ карда, қабул карда ба фурӯш барорем. Бояд тазаккур дод, ки Зумрад Ғайбуллоева худ хатмкардаи Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ ҳасту баъд аз хатми донишгоҳ беш аз 35 сол дар ин таълимгоҳи олии мамлакат фаъолият мекунад. Номбурда барои омӯзиши ҳамаҷонибаи ин таҷрибаҳо ҳарчи бештар мутахассисони ҷавонро дар ин самт тарбия намуда истодааст, то оянда давомдиҳандаи кори онҳо дар ин ҷода бошанду шарафи Тоҷикистонро бо беҳтарин кашфиёту навовариҳо муаррифӣ намоянд. Хушбод ба ҳоли чунин бонувоне, ки истеъдоди ҷонкостану заҳмат кашидан ва ба мақсади накӯи хеш расиданро доранд. Дар чашмони ин бонуи кашоф садоқат ба ватан ва самимият ба насли ояндаи кишвар эҳсос мешуд. Натиҷаи заҳмат ин аст, ки барои фаъолияти пурсамараш борҳо аз ҷониби ин таълимгоҳи олии кишвар ва чандин ташкилоту созмонҳои бонуфуз бо диплому ифтихорномаҳо сарфароз гардонида шудааст. Омадани эшон ба ин деҳаи зебоманзари саропо барфпӯшу сафедгуна барои сокинон, ба вижа наврасон, ғайриинтизор буд. Мулоқоти нахустини адибон бо хонандагони яке аз мактабҳои деҳа хеле самимию хотирмон гузашт. Як бори дигар ба ҳама салом. Сухан аз ҳар боб буд: аз хотироти бачагӣ, аз таҳсил, аз шеъру шоирӣ ва албатта таманниёт. Зидди як гӯшаи бисёр ҳам зебои Тоҷикистон аст. Бибинед, табиаташ ки зебо аст, бачачаҳои духтарчаҳои бинед чӣ қадар зебо инҳо. Инҳо фардо ҳамашон ҷавонҳои бисёр ҳам зебо мешаванд, духтарҳо ҳаму бачаҳо ҳаму. Хуб, бинобар ҳамин, хуб, шумо Дар инҷа зеҳни мардум тез мешавад, дар кӯҳистон маъмулан зеҳнашон тез мешавад. Шояд дар ин лаби чашма ва ин ҷойҳое ки меравад пудина бисёр бошад. Пудина маъмулан агар чой карда хӯред, пудина хотири одам мустаҳкам мекунад. Бинобар ҳамин бисёри кӯҳистониҳо хотирашон бисёр мустаҳкам аст аз ҳамон ба шарофати табиаташон. Хуб, бачаҳои азиз, дар инҷа мо бона бо шоир дорем, шоири бисёр ҳам олиҷаноб, шоире ки барои бачаҳо, барои ҷавонҳо, барои ҳама шеърҳои бисёр хуб менависанд. Оли мо навбат ки бароятон шеър мехонем. Хайр, ман ба ҳар ҳол дар бораи ватан як шеър мехонам, ки ҳамин зиддии мо яке аз гӯшаҳои бисёр ҳам азизу зебои нотакрори ватани мо ҳаст. Ман дар ҳамин шеър мегӯям ки эй кишвари ман, кишвари мардони шарафманд, эй мазҳари ишқи дили ман, кишвари тоҷик, эй марзи ба мардонагии даҳр камарбанд, кай нӯҳфалаки чарх бувад ҳамсари тоҷик, эй манбаи илҳоми тамоми шуароту, худ шеъри дурахшанда туӣ лаъли Бадахшон, гарчи ҳаваси шеъру сухан дода маро ту, худ шоириву шеъри ту барқест дурахшон. Чун сир бувад оромравиҳо зи ту моро, чун панҷу зарафшон диҳимон гоҳ таку дав, худ пояи гардун ки туӣ бори саморо бардошта бар шонаи кӯҳҳои фалакрав. Ҳар сахраи ту такягаҳи қуллаи Қоф аст, ҳар қатрае аз руди ту сарчашмаи дарёст. Ҳарфе агар аз хурдии ту ҳаст газоф аст, чун рафта бузургии ту сар то сари дунёст. Дил низ чу мушт асту бигунҷад ҳама олам, як гирдаи хуршед фурӯзанда ҷаҳонро, аз ту ба ҷаҳон нашр шавад маънии одам, дар рӯи ту бинем ҳама сурати ҷонро. Эй марзи ҳумоюну авастоии тоҷик, дар паҳнаи сайёра ту хуршедтаринӣ, алҳақ ки туӣ нусхаи яктоии тоҷик, дар рӯи заминиву вале чархи баринӣ. Ман орзу дорам ки ҳар яке ҳамин бачаҳо, духтарчаҳо дар ҳамин соҳаи худашон як ситораи дурахшон дар оянда шаванд. Саломат бошанд. Салом ай мардуми озодаву хуршедзоди ман, чароғи шомгоҳу нур андар бомдоди ман. 1100 тараннум навбаҳорон аз дилам хезад, гули васли шумо бишкуфта дар шеъри зиёди ман. Дилам дар ҳар тапиши бекарони хеш мегӯяд, тавофи каъбаи ҷони шумо бошад муроди ман. Ба шобоши шумо ман оварам девони меҳрамро, садоқат хезад аз ҳарфу ҳиҷои шодбоди ман. Ҳавои меҳрубонӣ мерасад аз ҳар дари меҳан, муборак ин ватандорӣ, аё оли нажоди ман. Муборак ин ватандорӣ, муборак ин тоҷикистондорӣ, муборак ин ватани хеле, ба гуфти устод, хеле баланд. Устод Турсунзода мегуфтанд ки ошиён гар мегузорӣ дар баландиҳо гузор. Ҳама вақт фарзанди кӯҳистони баланд инсонҳои хуб мешаванд, инсонҳои сарсахт мешаванд, инсонҳое мешаванд ки воқеан ба ҳама ҳамлаҳои зиндагӣ тоб меоранд. Ман орзу дорам ки анами шумо ҳамин фарзанди асили кӯҳистон бошед. Ман вақте ки ба Зиддеҳ омадам, як бори дигар ба рӯзгори наврасиам бозгаштам. Он ҷое ки ман бузург шудам, мушобеҳи ҳамин ватани шумо буд. Мушобеҳ ҳамин рустои шумо буд. Дар сари кӯҳ пури барф. Ман ҳозир хонаи аз байни хонаҳо гузаштем, аммо як бори дигар кӯдаким ба ёд омад. Ва имрӯз агар як чизе ки навиштаам бошам, таъсири ҳамун кӯҳистон буд, таъсири афсонаҳои бибим буд. Яъне ман мехоҳам ки шумо ҳамеша бачаҳои хуб бошед, бештар китоб хонед ва шеър аз ёд кунед. Шеър василаест барои сохтани инсон. Яъне мо ақл дорем. Худованд вақте ки барои мо агар ақл дода бошад, мо се чиза метавонем ки иҷро кунем. Якум сухан гуфтан, дуюм офаридан, сеюм маърифати зоти Худованд, яъне Худоро шинохтан. Азизтар чу аз дилам туи ватан, давои ҷони бисмилам туи ватан. Шукуфахезам аз насими субҳи ту, дурахши шоми маҳфилам туи ватан. Диле ба ёди ту наметапад гил аст, навои сабз дар гилам туи ватан. Мабод боварам ба меҳани дигар, мабод боварам ба меҳани дигар. Гиреҳкушои мушкилам туи ватан. Ба чор фасли биҳишти ту қасам, ки чор фасли восилам туи ватан. Бинозам аз сиёвушу зи пири туст, ки шоҳномаи дилам туи ватан. Гумон орзу мекунам ки ҳамин шоҳномаи ҳамаи дили мо Тоҷикистони азиз бошад. Бо сарбаландӣ бингарем бар мавҷи оби Роғун, дар Осиё набошад ҳатто ба ноби Роғун. Ин миллати баруманд бо заҳмату фаровон, бо нуки нохунаш кард санги иқболи Роғун. Бо азму устувораш, бо қуввату маромаш, Эмомалии Раҳмон худ шаҳкитоби Роғун. Эй миллати зафарманд, фархунда рӯзгорат, созанда хуршеди бо фасли боби Роғун. Ҷонам ватанам, ҷонам фидои ватанам, оинаи дил субҳи сафои ватанам. Дона ба замин биафтад, бисабзад ба ду рӯз, муъҷиза бувад боду ҳавои ватанам. Мушку сумани лола бале пойандоз, рангин ба назар ба пеши пои ватанам. Дар ҷунбиши шоха ширшири дарёҳо, дар нолаи булбулон садои ватанам. Шодам ба Худо аз амалу рафторе, бошад ба ҳадди ҳарфи ризои ватанам. Ватан агар модар аст, ба ҷонам баробар аст. Меҳри ватан ҳамеша чун дил маро дар бар аст. Устод Садриддин Айнӣ шахси доною қавӣ, ӯ адиб аст дар ҷаҳон, ифтихори тоҷикон. Мероси ӯ бар моён, ин бошад илму ирфон. Хонаи умеди дунё кишварам, кишвари паҳновару бахтоварам. Зин саодат сар ба гардунҳо барам, ҳофизи озодию баҳру барам. Хокӣ ё улвӣ, эй он ки аз дур омадӣ, ҳодиӣ ё одӣ, ки сахт пурнур омадӣ. Ношиносӣ ё шиносӣ аз шиносони қадим, ҳар ки бошӣ хуш биё дар сурати ҳур омадӣ. Эҳёгари ватан бод Эмомалии Раҳмон, бахтовари ватан бод Эмомалии Раҳмон. Дар рӯзи сахти кишвар омад ба тахти кишвар, дар минбари ватан бод Эмомалии Раҳмон. Сулҳ бошад пойдор дар ҳама рӯи ҷаҳон, сулҳро оварда бар мо Эмомалии Раҳмон. Эмомалии Раҳмон қаҳрамони тоҷикон, сарвари Тоҷикистон номвар шуд дар ҷаҳон. Китобхона махзани илму дониш ва нигаҳдорандаи мероси ниёгон ба шумор меравад. Соли сипаригашта барои ин китобхонаи бузург соли бобарор арзёбӣ мегардад. Пеш аз ҳама Вазифаи асосии Китобхонаи миллии Тоҷикистон ҳарчи бештар ҷалб кардани ҷавонону наврасон ба китобу китобхона аст. Дар ин самт Китобхонаи миллӣ як қатор корҳоро ба анҷом расондааст ва боиси хурсандӣ аст, ки дар асоси ана ҳамин роҳандозиҳои корҳои ҷалби хонандагон ба китобхона дар тӯли соли 2018 ба узвияти Китобхонаи миллии Тоҷикистон зиёда аз 25 ҳазор нафар хонандагони нав ба ҳайси аъзои китобхона ворид шуданд ва дар маҷмӯъ дар соли 2018 аз ибтидои ифтитоҳи бинои Китобхонаи миллӣ аз соли 2012 то ин ҷониб зиёда аз 170 ҳазор нафар хонандаи доимии Китобхонаи миллӣ мебошад. Толори пур аз хонанда дарак аз он медиҳад, ки ҷавонон ҳамеша пайи омӯзишу ҷустуҷӯҳо ҳастанд. Маҳфилҳои адабӣ бо иштироки шоирону олимон ба китобхона рангорангӣ офаридааст, ки ҳамарӯза хонандагон таваҷҷӯҳи бештар зоҳир мекунанд. Мақсади асосии китобхона, ки ҷаҳон ҷаҳони иттилоотӣ асту истифодаи технологияи муосир аст, дар ин самт Китобхонаи миллӣ ҳам як қатор кӯшиш ба харҷ дод. Зиёда аз 130 ҳазор китобҳоро ба версияи электронӣ баргардон кард. Ин пеш аз ҳама он китобҳои илмию таълимӣ аст, ки барои пажӯҳишгарону барои донишҷӯён, барои унвонҷӯён хеле зарур ҳастанд ва барои дастрасӣ кардани ин китобҳо дар китобхона як қатор корҳо ба субут расонда шудааст. Дар соли 2018 ду толори тахассусӣ кушоданд ва ҳамин танҳо моҳи декабри соли 2018 як толори нав, толори хониши тестӣ кушода шуд, ки албатта ин барои донишҷӯёне, ки дар муассисаҳои олии пойтахт таълим гирифта истоданд, барои онҳо як дастоварди хеле, як тӯҳфаи хеле хуб дар арафаи соли нав аст. Бигзор сафедиҳо ба Китобхонаи миллии Тоҷикистон хирадро дучанд намояд ва муваффақиятҳояшонро ҳамеша побарҷой нигоҳ дорад. Барфи зимистон бисёр хушрӯй аст. Гули дуғакро мемонад. Яъне гули барфи шукуфон. Бале. Аҷаб ибораи зебо. Пас бигир ин гулдастаи дуғакро аз дастам, ҳамватанам. Оҳ, гули барф чӣ зебову рангин. Ҳарчанд мисли алмоспора тобон аст, вале ба даст нагир, ки бемор мешавӣ. Барф ҷилваи кӯҳистон аст, зебуфари зимистон ва курпаи ватан. Агар эҳтиёт кунӣ, бемор намешавӣ. Баръакс, аз ин сафедиҳо, аз ин сардиҳо нерӯ гирифт, дӯстонам. Эҳ, шумо. Ҳою духтар, духтаре мӯҳои ғилғил дорӣ, ҳою ду қоши сиёҳ овози булбул дорӣ, ҷинҷинак мӯй дорӣ, нозани гулворӣ, садқаи номат шавам, номи ширин дорӣ. Рӯҳи тоза, тинати беолоиш, азми қавӣ, андешаи устуворро тарғиб мекунад ба худиву бегона, ба хурду калони ин рӯсто бобои як кам садсолаи мо. Номи ман Ҳотами Ҳоким, ман Гулғурихон. Ман 60 сол, лек 50, 55, 60 соле ки дар фарҳанг Гулғурихонам. Аз даврои мисол манав Раҷаб Амон, Шермуҳаммад роҳбарои мо ҳаво буданд. Ҳозираш як гӯё ман синнам 93, ман дар ҳамин боду ҳаво анаҷо омадам барои хизмати шумо. Ман аз ин барф борида истааст барои хизмати шумо. Ман аку ин мамлакати худро ҳисоб намекунам. Тамоми ҷода мана Тойода бурданд, тамоми ҷош дар республикаи худмонда монда. Мана пелор ай моҳи декабр мо гӯё ки Москва фарёд кард. Москваро тум 10 рӯз гаштум. Гӯё ки хайвай запис кард, чи кард. Ай унҷо ман 2 рӯз ҳамин хонада будум, ки боз звонит карданд, ки биё Туркманистон мерай. 8 рӯз Туркманистонда гаштум. Ҳама ҷоҳои ора мо дидем, театрҳои ора. Ман таъриф не, дар ҳамин Туркманистон дур омадам, пешвоз гирифтам, худоя ки худам гум кардам. Ин халқ чӣ хел аз куҷо омадааст, хел ҳамин театрҳои ва як театрҳои калоне, ки ҳамин ҷо одам ана ҳамон ҷо чумчуқ метовад. Ҳамин пешвози сахте гирифтанд, ки баъд намешинам, фақат қарсак намемонам, шинам, ҳамин таъзим мекунам, не ки Гулғурихони Тоҷикистон инҷо омадааст. Як Гулғурихон ҳамин чиза, ман ҳамон ҷо дигар Гулғурихон набуд, як ман будам. Имрӯз Нуралихон дар сафари паҳлавон. پشید و در فیغان زن و شید و رو کلان دادی. دروازه پدر نورعلی کرد و گم نگاه قپید یالی گفت تلان چارسون بود شوم به زبان تو را خالق نداده زبان عقلت گلمر ای من کلان مرده من گفت تلان در دست دشمن گفت نمان مرده من بیار در ای خاکدان در پدر و گو مادر مان در بالا قزل شد و ای بر امروزه شیرینر نشه موزه شعه کتان قزل کلتا کلتا پران ای دروازه چندوله نورعلی شد و ای بیران ای دادی. дуруст аст ки дороии мард шаҳомати ӯст мегӯянд. Бобои ҳунарманди мо ин дороиро аҷаб зебанда ҳифз бинмуда дар синаи кӯҳ ки эҳсос шуданаш чӣ мафтункунандаву дилкашу зебо буд барои мо. Ва хулоса мекунем ки ин ҳама сафедиҳо боз ҳам бодо муборак барои бобои мо. Соли 2018 дар саҳифаи китобу таърихи тамаддуни миллати тоҷик саҳифаи тозаеро боз намуд. Ба вижа таҷлили 400-солагии устоди сухан, чеҳраи мондагори адабиёт ва ситоишгари фарҳанги бадиии миллати тоҷик Миробид Саидои Насафӣ ва 550-солагии бузургдошт яке аз мусиқишиносону суханварони маъруфи асри 16 Наҷмиддин Кавкабии Бухороӣ аз шумули рӯйдодҳои муҳими фарҳангӣ дар соли 2018 буданд. Ин ду санаи таърихию фарҳангӣ бо қарори созмони бонуфузи фарҳангии ЮНЕСКО қайд карда шуданд. Пажӯҳишгарони тоҷик дар ҳамкорӣ бо муҳаққиқони кишварҳои Осиёи Миёна, Россия ва дигар мамолик бори аввал тадқиқоти дастаҷамъонаро перомуни зиндагӣ ва фаъолияти Миробид Саидои Насафӣ анҷом доданд. Муҳаққиқони хориҷӣ бисёр мақолоти ҷолиб фиристонданд. Ин дар натиҷаи мисол гирем омӯхтани нусхаҳои хаттие ки мисол гирем осори хаттии таърихи фарҳангӣ ки дар захираҳои хаттӣ кишварҳои Аврупо, Осиё ва Шарқ маҳфуз аст, онҳо пешниҳод карданд. Бояд зикр кард ки то ба ин замон оил ба осори Саидои Насафӣ танҳо устод Садриддин Айнӣ ва академик Абдулғанӣ Мирзоев тадқиқоти комил анҷом дода буданд ва акнун соли 2018 донишмандон ба мероси ин устоди сухан таваҷҷӯҳи бештаре намуданд. Маҳз дар ҷараёни пажӯҳишҳо нусхаҳои осори баргузидаи Саидои Насафӣ, девони баҳориёти ӯ дарёфт шуданд ва ин воқеан фоли нек ҳам буд. Аммо ба андешаи донишмандон ин осор ҳанӯз ба омӯзишу таҳқиқ ниёз дорад. Маркази мероси хаттии Академияи илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон куллиёти нисбатан ҷомеи Саидои Насафиро бо истифода бо нусхаҳое ки дар Тошканд, Петербург мо мисол гирем ҳозир гуфтугӯ дорем, он нусхаҳоро дорем ки мегирем, ин чизро манзури ҷомеаи Тоҷикистон хоҳад кард. Гуфтан мумкин аст ки воқеан ҷашни Саидои Насафӣ дар на фақат ба хотири таҷлили 400-солагии ӯ, балки саҳифаҳои навравшани фарҳанги мо яъне равшан хоҳад шуд. Бузургдошти 550-солагии донишманди маъруф ва муҳаққиқи асри 16 Наҷмиддини Кавкабии Бухороӣ низ падидаи муҳими фарҳангӣ буд. Кавкабии Бухороӣ низ то ба имрӯз ба доираи васеи хонандагон, ба вижа мутахассисони бахши мусиқӣ ошно набуд, зеро осори ӯ хеле кам мавриди пажӯҳиш қарор дошт. Кавкабии Бухороӣ донишманде буд ки аввалин бор куллиёти матни 12 мақомро мураттаб сохтааст ва дар омӯзиши мусиқии классикӣ саҳми бориз гузоштааст. Асари Кавкабии Бухороӣ «Рисола дар бораи мусиқӣ» дар таълифи 12 мақом ва минбаъда барои рушди мусиқии классикии шашмақом заминаҳои воқеӣ гузоштааст. Пажӯҳиши ӯ дар шинохти мусиқӣ ва омезиши он бо шеър нақши муҳим дорад. Осори илмию адабии Кавкабӣ на танҳо дар як минтақа, балки фаротар аз он нуфуз пайдо кард ва барои рушди мусиқии дигар халқҳо низ таъсир гузошт. Таҷлили бузургдошти Наҷмиддини Кавкабӣ албатта дар шинохту муаррифии санъати мусиқии миллии тоҷикон дар арсаи байналмилалӣ саҳми арзандае гузошт ва хоҳад гузошт. Донишнома мӯъҷиза аст ва мӯъҷиза он чизе ҳаст, ки имрӯз бояд анҷом шавад. Мӯъҷизаро кашф кардан, қадр бинмудан қадаме барои таҷрибаи ҷадид аст. Ва бинандаи азиз, гурӯҳи эҷодии мо ин воқеиятро пазирофтем ва ба масал омадем меҳмонӣ ба ин дарёи тӯфонӣ, ба донишномаи миллии ҷумҳурӣ. Донишномаи фарҳанги мардуми тоҷик, донишномаи мухтасари кӯдакон ва наврасон, тақсимоти маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон, шинохт ва ёдгирӣ, шигифтиҳои бадан, чӣ, кай, дар куҷо ва ҳамин сон даҳҳо китобҳои дигар, ки таълиф шуданд дар Донишномаи миллии Тоҷикистон. Инак қиссаи сафедиҳои ин даргоҳ. Имсол барои корхонаи мо бисёр соли пурбарор буд аз ҳама ҷиҳат. Ҳар соҳаеша ки мегирӣ, соҳаи илмиша мегирӣ, соҳаи иҷтимоиша мегирӣ, ҳар чизеша ки мегирӣ, барои мо бисёр соли хуб буд. Дар навбати аввал мо ки китобҳои донишномаӣ таълиф мекунем, китобҳои мо дар намоишҳои байналмилалӣ ҷоизаҳои баландтаринро гирифтанд. Ҷоизаҳоеро гирифтанд, ки дар таърихи Тоҷикистон бори аввал ба Тоҷикистон ворид шуданд. Фарз кардем шоҳҷоизаи намоиши китоби Авроосиёро, ки ин барои Тоҷикистон аввалин тӯҳфа шоҳҷоизае буд, ки расид. Вай агар ҳосили баҳории мо бошад, ҳосили тирамоҳии мо китоби дигари мо буд, ки шоҳҷоизаро дар ҳаҷми бузургтар гирифт ва ин аз шоҳҷоизаи аввал боз ҳам бузургтар буд ва ин ҳам дар Тоҷикистон бори аввал шоҳҷоиза, яъне ки китоби фарҳанги донишномаи фарҳанги мардуми тоҷик, ин дар Москав. Ва он дигараш ки буд донишномаи кӯдакон ва наврасон буд, шоҳҷоизаро гирифт дар шаҳри Остона дар намоиши китоби Осиёву Аврупо. Ҳам шоҳҷоизаро гирифтем, ҳам ду китоби мо ҷои аввала гирифт ва ду китоби дигари мо дипломи махсусро гирифт. Ҷоизаҳои дигар ки дар дохили ҷумҳурӣ гирифтанд, албатта мо аз инҳо ҳарфе намегӯем. Мо барои ҳамон ҳар вақт кӯшиш мекунем, ки ҳар як чизе ки баландтар буд аз ҳамон каме ҳарф занем. Реза реза аз элаки абри само гӯё барф нею нуқра мерехта бошад, чашмро мерабояд. Эҳ тоба, ниҳолҳои осмонбӯси дар тобистонҳо мисли шумо духтарҳо мағрур имрӯз сархам шудааст аз зарби барф мисли маҷнунбед. Мебахшеда, қомати сарву санавбари дирӯз имрӯз ҳам мавзун аст дар зери барф. Хато кардем, ки назар накардем. Бардошти нигоҳ мебояд шумо бачаҳоро. Агарчи сардӣ буду ҳаво номусоид, вале усто Ҳабибулло Ниёз бо дили гарм кор мекарду кор мекард. Барои муаррифӣ намудани ҳунараш чанде ҳам бошад сухан мегӯем. Азбаски дар кӯҳистон барфи зиёд мебораду бо сафедиҳояш ҳавлиҳоро пур аз барф менамояд, усто Ҳабибулло барои тоза намудани барфи сафед белҳоро махсус аз чӯб омода месозад. Омода кардани чунин белҳои чӯбӣ осон набуда, аз усто маҳорати баланди касбиро талаб мекунад. Табақ метарошум, қошиқ метарошум, барои ман чарахчӯ метарошум, барои духкашӣ. Азбаски дар инҷа чорводорӣ ки ҳаст дар маҳалли мо бисёр дуғ мекашанд, маскаву чи ҳама чи воситаи вай мешавад. Чизои миллии тоҷикӣ хомун вай мекунем. Дар ҷои мо ки азбаски барф бисёр мезана, барои барф руфтану рӯи бонгоро тоза кардан ҳамин хел асбоби миллии тоҷикиро истифода мебарем, аз чӯб хомун соз мекунем. Ҳам вақти холигӣ ки ёфтем метарошем, мисол гирем. Омӯзгор нестам, лекин ҳамин касби падарма давом метиҳам. Ман ҳамин қафас соз мекунам, бел, тавақ метарошум, корҳои сохтмониро вай мекунам. Дар кишварамон техника ва технологияи нав зиёд ба назар мерасад, аммо ӯ барои идома додани ҳунари бобоӣ аз тешаву ара истифода бурда мероси гузаштаро побарҷо нигоҳ медорад. Инҳоро бо мо метарошем, бо оштунда ки об алоб мекунанд, рӯғани говқатӣ рӯған метиҳем ки барф начаспад, дар танаш набеста, ях кина ҳамон хел хунук, азбаски барф хунук аст, вақти барфрӯӣ дар танаш барф намечаспад. Осон айда барои вай кардан. Аз синни хурдсолӣ мо ҳамин касби падармон раҳматӣ устои ҳамин хеле вай буд, чӯб буд, говора мекардаст барои кӯдако пеш. Ҳозир бас ки аз бозорҳо мехаранд, пеш мо хумун говора мекарданд, ҳама чиз ҳамин хумун мебурем. Усто Ҳабибулло дар вақтҳои холигӣ ба ин кор рӯ меорад, то ин ки худ ва ҳамсояҳо ба ҳеҷ мушкиле дучор нагарданд ва ин касбро ба фарзандон низ омӯзонидааст, ки дар оянда идомадиҳандаи ҳунари волои хеш бошанд. Пас ин сафедиҳо дар ҳавлияш ҷилвагар бошанду баракатро физоянд. Суроғам ки кардан мегӯӣ ки почаи андозҷамъкунаки ҷамоат дар калбосаи ҷонканию ҳазрати домуло. Театри давлатии ҷавонони ба номи Маҳмудҷон Воҳидов дар соли равон тавонист 4 намоишномаи навро ба мухлисони театри тоҷик пешниҳод кунад, ки 2 намоишнома баҳри тамошобинони калонсол ва 2 намоишномаи дигар барои тамошобини хурдсол буд. Соли 2018 барои мо чун солҳои гузашта соли фаромӯшнашуданӣ аст, чунки дар ин соли 2018 театри мо ба яке аз ҷашнвораҳои бонуфуз ба шаҳри Русия бо намоишномаи актриса сафари ҳунарӣ дошт, яъне дар ин ҷашнвора иштирок варзиданд. Коргардони намоишнома Қамариддин Мирзоев ва инчунин намоишномаҳое ки дар театри мо имсол рӯи саҳна оварданд, яъне намоиши коргардон асари Фаррухӣ, нависандаи Афғонистон, Ҷумҳурии Исломии Афғонистон, ва инчунин намоишномае ки аз драматурги миллӣ аст, яъне яке аз нависандаҳои машҳури кишвар Меҳмонбахтӣ бо номи намоишнома «Эҳ ҷавони ҷавонӣ», ки коргардонро саркоргардони театри мо Шавкат Халилов ба уҳда доштанд, ва 2 намоишномаи бачагона ки якеаш ҳамчун кори мустақилона рӯи саҳна омад, афсонаи хеле машҳури тоҷикӣ ки «Бузаки ҷингилапо» ном дорад ва ин коргардониша ҳунарманди ҷавони театр Ватандор Шеров ба уҳда гирифт, ва намоишномае ки барои тамошобини наврас, яъне дар соли нав ҳамчун тӯҳфаи соли нави мо пешниҳод кардем, «Паррандаи хушбахтӣ» ном дорад, ки ин ҳам коргардони ҷавон Қамариддин Мирзоев имсол рӯи саҳна овард. Дар соли равон ба сафи кормандони театри ҷавонон боз 2 нафар коргардони ҷавон ҳамроҳ шуд, ки онҳо дар Русия таҳсил намуданд. Тасмим гирифтем ки дар соли оянда, яъне дар соли 2019, бо ин 2 коргардони ҷавон ҳамроҳи ҷавонони театр 2 намоишномаи дигарро низ рӯи саҳна биёрем. Ва чӣ хеле ки гуфтам, дар намоишномаи «Бузаки ҷингилапо» ба пуррагӣ ҳама ҷавонони театр, яъне бандан аз қабили яъне Шогун Давлатбекова, хоб Зарина Абдуллобекова ва инчунин хуб Шокири Зоҳиршоҳ ва Тандор Шеров худашон низ нақш иҷро мекунанд, Манучер Ҳабибов, Аҳлиддин Ҳасанов, ҳамаи ин ҷавоное ки имрӯз дар театри мо дар қариб ҳамаи намоишномаҳо банд ҳастанд. Аммо сафедии дигаре дар соли 2019 тамошобини тоҷикро интизор аст, ки ба муносибати 90-солагии Чингиз Айтматов пешниҳод мегардад. Намоишнома ном дорад Вақте кӯҳҳо суқут мекунанд, ки ин ба андешаи ман охирон асари, яъне нависандаи машҳур Чингиз Айтматов аст, ки коргардонии ина ва коргардониша ва яъне асари саҳнавӣ гардонданаша худи коргардони намоиш Нозим Меликов ба уҳда доранд ва ин намоишнома дар рӯзҳои наздик, яъне дар моҳҳои аввали соли 2019 пешкаши тамошобинон мегардад. Бо дилу ҷон ин намоишномаро интизорем. Хорпуштак, ман ҳамонам ки будам. Бале, маҷаллаи Хорпуштак ҳанӯзам ҳамон аст, ки 9-10 сола пештар буд. Ҳанӯзам баъди хидмат ба халқ ҳалқа бар гӯш дорад. Бо рангорангӣ чун деги пурҷӯш аст, имрӯз низ чун дӣ. Маҳбуби ҳама қалбу ҳама хона шудан, сарбози вафодори ватан будан, гулбоғи ҳаёти дирӯзу имрӯзро пайваста аз зарпечаку бегона алафҳо тоза бинмудан шиёри Хорпуштак шуд аз рӯзе ки арзи ҳастӣ кард дар гулистони вуҷуд. Ва аз он рӯз то имрӯз маҳз бо лутфу марҳамати Хорпуштак сухани қаламфурдор дар матбуоти давр мавқеъ дорад ва на ҳамин баёни тезу тунд барои рафъи камбудиҳои ҷомеа 9-10 сола мешавад, ки равона шуда. Маҷаллаи Хорпуштак тӯли фаъолияти қариб 100-сола номҳои зиёде дошт ва тӯли ин солҳо маҷалла ва ходимони ин даргоҳ чӣ рӯзҳоеро асар нагузарониданд. Мавзӯе набуд дар ин марҳила, ки қаламбадастону расомони маҷалла ба он дахолат накарда бошанд. Ҳарчанд ки мағзи ҳастӣ иборат аст аз сиёҳиву сафедӣ, аммо Хорпуштак таҳаммули сиёҳиро надошт ки надошт. Мекӯшид ва мекӯшад то сиёҳӣ решакан шавад ва ҷои он гули хушрӯву хушбӯи иқдому талошҳои тоза бисабзад. Инак қиссаи сафедиҳои ин даргоҳ. Коргарони маҷаллаи Хорпуштак дар давоми сол 12 шумораи рангаи пурмазмун баровардем, ки проблемаву мавзӯи рӯзро дар бар мегирифтанд. Мақсад аз нишон додан камбудиёро ба мақсади ислоҳ кардан буданд. Дар маҷмӯъ соли 2018 барои умуман барои халқи мо, дар баробари ин барои мо ҳам кормандони маҷаллаи Хорпуштак бисёр соли хеле фаромӯшнашуданӣ буд ба хотири дӯстии байни Тоҷикистону Ӯзбекистон, ки мо дар саҳифаҳои худ ин мавзӯъро нишон додем. Бисёр ба фикри ман як воқеаи беҳтарини ҳаёти мо буд, ки ду бародари ҳамсоя бо ба якдигар сулҳ бастанд, дӯстӣ карданд, рафтуомад сар шуд, дарҳои баста кушода шуданд. Ва дуюм мавзӯе ки бисёр моро хеле хурсанд кард, дар баробари ин барои халқи мо муборак шавад, ин нерӯгоҳи обии Роғун кор даромад. Ин як хубӣ барои мо, барои халқи мо аст. Ман фикр мекунам, ки ду ҳодисаи таърихие ки дар ин соли 2018 шид, соли 2018 барои мо соли пурбарака, соли хуб, соли хеле ҳам хотирмон барои халқи мо кардааст. Дар соли 2019 ман ба тамоми кормандони маҷаллаи Хорпуштак ҳаминро таманно дорам, ки бигзор мо пешакӣ гуфтан лозим аст, ки бисёри коргарони мо ҷавон ҳастанд ва ман мехоҳам, ки ҳамаи онҳо соҳиби хонаву дар бошанд, соҳиби оилаҳои дӯстдоштанӣ бошанд, соҳибои дӯстракони хушрӯ шаванд, яъне фарзанддор шаванд. Ва барои маҷаллаи Хорпуштак ҳаминро таманно дорам, ки Чӣ қадар мехостам, ки сафи обуначиёни мо зиёд шавад, ба монанди давраи шӯравӣ аз ҳазору аз 100 000 ҳам зиёд шавад. Баъд хостгори ман барои маҷаллаи Хорпуштак ҳамин аст, ки ҳамун нависандаву шоирону эҷодкороне, ки ҳастанд, бо мо ҳамкориро суст накарда, бо бақувваттар кунанд. Сафи донишҷӯён, ҷавонон, ҷавондухтарон, ки ба навишти ҳаҷв, ба мақолаҳои танқидӣ шавқу ҳавас доранд, зиёд шавад. Дар баробари ин ба мардуми Тоҷикистон, ба халқи тоҷики худ таманнои онро дорам, ки хушбахт бошанд, хушрӯз бошанд. Аввалан тинҷию амонӣ бошад, серию пурӣ бошад. Дар хонаи ҳар кадоми онҳо фақат хандаи тифл бошаду халос. Агар ба ҳавои ин деҳа нигарем, аз сардӣ касе ба берун набаромада, дар хонаи гарм нишастан мехоҳад. Вале занони деҳаи Обихелфи ҷамоати Зидеҳи ноҳияи Варзоб дар ин фасли сармо вақти худро ғанимат шуморида, дар вақтҳои бекорӣ дар хонае ҷамъ мешаванду бо ҳам суҳбаткунон ба ҳунаромӯзӣ машғул мешаванд. Мо занҳо ҷамъ шуда, ба якдигар ҳамсуҳбат шуда, бо ёрии якдигар ҳунари якдигар рамонро ба якдигарамон фаҳмонда, ба ҳамин кор машғул мешавем. Ҳунарҳои миллӣ: қурроқӣ медӯзум, тоқӣ медӯзум, ҷома медӯзум ва болишт қалам мезанам, гулдӯзӣ мекунам. Тамоми ҳунарҳое, ки дар ми чи миллии мо ҳаст, аз ӯдаи ҳамин ҳамаш ман худам баромада метавонам. Мегӯянд, зан зебо асту зебоиро меофарад. Садбар Ниёзова низ аз занҳое ба шумор меравад, ки дар хонааш ҳамроҳи занҳои деҳа ба ҳунари дӯзандагӣ аз қабили болиштдӯзӣ, ҷӯроббофӣ, қуроқдӯзӣ ва дигар ҳунарҳои миллӣ машғул мешаванд. Дар хонаи ҳар як навъарӯси ин деҳа маҳсули дасти апай Садбар дида мешавад. Аз ҳамон матоое, ки курта медӯзам, ҳамон матоое, ки аз зиёдатӣ ва ё мебароянд, аз ҳамон матоъҳо, ки исроф нашаванд, аз ҳамонҳо гирифта дастархони қуроқӣ, курпача, болишти қуроқӣ тайёр мекунам. Соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ боз ҳам онҳоро водор сохт, ки ҳунарҳои миллӣ аз гузаштагонамон мерос мондаро рӯи кор биёранд. Сафедиҳои ин деҳа гувоҳанд, ки сокинони ин деҳа ҳунарҳои миллиро идома хоҳанд дод. Дар ноҳияҳои дурдасти кӯҳистон эҳёи ҳунарҳои мардумӣ муҳимтарин василаи таъмини шуғл барои аҳолӣ арзёбӣ мегардад. Зимни як сафар ба ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз кору пайкор, шароити зисту зиндагии бошандагони рустоҳои дурдасти он ошноӣ пайдо кардем. Ба қавли солмандони ноҳия, мардуми ин минтақа аз сайру сайёҳат, нӯшу неъматҳои ҳаётиву дигар шуғлҳои дилхушӣ дида, ба ҳунармандиву косибӣ таваҷҷӯҳи зиёд доранд. Аз сабаби он ки соли 2018 ҷаноби олӣ, асосгузори сулҳи ваҳдат, пешвои миллатамон, ҷаноби олимо мана Эмомалӣ Раҳмон соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ гуфтанд, ба мо хеле писанд омадааст. Аз ҳамин сабаб мо ҳунарамонро бо шавқ, бо завқ зиёд карда истодем, шогирдонро бисёр бурада истодем. Аз ҳамин лиҳоз мувофиқи талаботи замон, талаботи ҳаёт, якум композитсияе, ки ман инҷо иҷро кардам, бахшида ба оби тоза. Тамоми ҷаҳон аз об танқисӣ мекашанд, ҳамин ба аз оби тоза сар карда истода, мо ҳамин ҷава он мӯъҷизаҳое, ки дар дохили об зиндагонӣ мекунад, ҳамин ба бахшида мо ҳамин композитсияе гирифтам, ки инҳо гӯё ки барои беоб зиндагонӣ карда наметавонад, инсонам ҳамин тавр аст. Ҳамин ба ман ҳамин мӯъҷизаҳое ҳунарҳои бадеии халқи тоҷикӣ ва хуҷандӣ ва гардонда истода ҳаминҳоя ман сохтам. Инҷанда мана шоҳаш чӣ хеле ки лягушка царевна мегӯянд, афсонаҳои халқи русӣ агар ҳисоб гирем, ё мана инҷанда қурбоқии сайёҳ ҳам мегӯянд, даври мактаби миёна хондагинда. Ман ҳамин лиҳоз ҳаминҷа тамоми мавҷудоти ҳайвоноти, ҳамаи ҳайвоноти ҳаминҷа гифтосиям ки об дохили об ба зиндагонӣ мекунад ё бе об зиндагонӣ карда наметавонад. Сони ина бо ман ҳамина инҷа ҳама ваҳҳои фикромои навистим, бо пуштак менавозад ҳамаш, ҳамаш ҳамин хел. Инҷанда ҳар гуна намудҳо ҳай. Дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров беш аз 52 номгӯи ҳунарҳои халқӣ ривоҷ дорад. Тавре ташаббускорони як намоиши ҳунарҳои мардумӣ дар маркази ноҳия иброз доштанд, тавассути эҳёи ҳунари гулдӯзию шерозаву чакандӯзӣ, намаду қолинбофӣ ва чандин касбҳои қадимии ниёгон метавон дар дурдасттарин рустоҳои кӯҳистон ҷойи кору шуғлҳои даромаднок таъсис дод. Занҳои мо асосан ба ҳунарҳои адрасбофӣ, зардӯзӣ, тоқадӯзӣ, ҷомадӯзӣ ва ҳар гуна либосҳои миллӣ дӯхтан машғул мешаванд. Онҳо метавонанд, онҳо асосан занҳои хонашин дар ҳамин маҳаллаи худ ҷамъ шуда, дар як ҷо ҷамъ шуда, онҳо метавонанд ҳамун ҳунарҳои худро медӯзанду дар як ҷо, дар як вақт онҳо бо сурудҳои анъанавии худ ҳамин машғул мешаванд. Бисёр выставкаҳо рафтосем, озмунҳо бисёр, бисёр шогирдо аз завқи мо бисёр шогирдо барад истодем. Вай ку ҳамин ҳамчун гул мешукуфтем, моям ҳунармандҳо мешукуфем, ҳунармои бисёр мекунем. Ҳунар акун занова хонашин ба акун ҳарчи рӯзғор ба ва мешад, акун ёрдам мешад. Зани зарзамин ҳеҷам хаб намешинад, ҳамаш коргар, ҳамаш ҳунарманд. Ҳунараш бошад ҳеҷ ки хор намешад, ҳеҷ ки муҳтоҷ намешад. Чизе ки кунад агар вақташанда пулаш мешад, вақташанда рӯзғораш буд мешад. Амакам ёд гирифтагӣ, ман ҳозир 28 сол эси, ман ин савадбофӣ ки оила мо ки машғулем, ҳамон ки зиндаги мо ҳаминҳо гузоштааст. Манам янчанд шогирдомо ки ҳунарҳо моя ёд додастем. Фарзандам бо шогирдона аз дигар оилаҳо ҳастанд ки ваё ҳам ҳамон савадбофиро ёд гирифта, аммо хонашонанда зиндагонии худашона равовай карост мондосиянд. Соли 2018 барои театри Лухтак соли бобарор маҳсуб меёбад. Баргузории шашумин фестивали байналмилалии Чодари хаёл яке аз он муваффақиятҳоест, ки бо як сарбаландиву меҳмоннавозӣ дар театри Лухтак баргузор гардид. Соле ки сипарӣ гашт барои театри давлатии Лухтак хеле хотирмон буд. Як соле буд, ки пур аз навовариҳо, дастовардҳои хуб, намоишҳои хуб. Барои театр дар ҳақиқат як соли хотирмон буд, чунки дар ин сол мо шашумин фестивали байналмилалии театрҳои лухтаки ҷаҳонро таҷлил кардем ва дар як сатҳи хеле баланд гузашт, ки зиёда як шаш давлати ҷаҳон ширкат варзиданд бо намоишҳои беҳтарин, бо намоишҳои беҳтарини худ хотири тамошобини моро шод гардонданд. Намоишҳо бо забони русӣ ва тоҷикӣ пешкаши тамошобинон гардонда шуд. Дар соли сипарӣ гашта ҳунармандони театри Лухтак барои мухлисон, аз ҷумла барои бинандаи хурдсол, ҳамеша дари худро боз нигоҳ медоранд. Намоишҳои нав ба нав рӯи саҳна оварда ба завқи бинанда хотирае мегузоштанд. Намоишҳои нав рӯи саҳна овардем, яке бо даъвати мутахассис аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон Фатҳулло Хоҷаев, ҳунарпешаи шоистаи Ҷумҳурии Ӯзбекистон, ки як намоиши муштараке бо ҳунармандони мо рӯи саҳна оварданд бо номи Висёли Балаган. Висёли Балаган ҳамин хел бо забони русӣ, ки як намоиши хеле ҷолиб ҳам ҳаст ва дар ин ҳунармандони ҷавони театр, ки донишкадаи фарҳанги шаҳри Новосибирскро хатм карда омада буданд, Мунира Зоирова ва Муҳаммад Зарифӣ ва Ҳотамҷон Салимов ҳунарпешаи мо дар нақшҳо офариданд бо забони русӣ ва хеле ҷолиб ҳам буд. Ва мо тасмим гирифтем, ки намоишномаро ҳатман бо забони тоҷикӣ тарҷума кунем ва рӯи саҳна биёрем. Аллакай пушти ин мавзӯъ кор карда истодаем. Ва дигар намоише, ки рӯи саҳна овард театр, ҳуқуқи шумо дар дасти шумост, ин аз рӯи асари Наргиз Розиқова ва Ҳотам Салимов ба саҳнагузоранда Искандар Бухориев, хеле як мавзӯи басу муҳимро дар бар мегирад ва барои бештар барои синни калонсолон таҳия шудааст. Дар соли нави мелодӣ аҳли театри Лухтак интизори муваффақиятҳои нав ҳастанд. Пас сафедиҳои ин фасли сармо ба онҳо барор биёрад. Ман оҳангар нестам, аммо дар устохонаи акаи Неъмат бори аввал ин касбро таҷриба кардам. Акаи Неъмат аз ман оҳангар мебарад ё на? Албатта, агар таҷриба кунам. Таҷриба кунед, иншоаллоҳ мебарад. Агар ман ба назди шумо шогирд биёям, маро оҳангар қабул мекунед ҳамчун шогирд? Тӯли чанд сол аст ба ин касб машғул ҳастед? Тӯли 3 сол. Тӯли 3 сол аст. Ки омӯхтед? Аз бобоам. Яъне ки бобоятон ба ин касб машғул буданд, яъне ин касби меросӣ аст. Касби меросӣ. Асосан чӣ омода мекунед? Аз миён зир оҳане ки мо инҷо мекуфтем, чӣ буд? Ин барои чӣ аст? Барои гулмех. Гулмех. Инҷо намунааш ҳаст? Намунааш ҳаст. Хуб, ана намунааш. Мо ҳамин ин намуна. Хуб, ина барои банд кардани ҳайвонои чорвоҳо дар саҳро. Ҳоло ки фасли зимистон аст, чун соли нав аст, соли нави мелодӣ, шумо барои фасли баҳор ин гуна омода мекунед барои баровардани ҳоҷати мардум, ҳамин тавр не? Хуб, хеле олӣ. Боз чӣ омода мекунед? Мана барои алаф майда кардан теғ асбоби дигар аст, давай пайваст мекунанд, алафа майда мекунанд барои чорво. Мисли як теғи калон дар ҷангҳо истифода мебурданд. Воқеан ҳам заҳматталаб аст. Барои омода кардани ин чанд муддат сарф мешавад? Як рӯз. Як рӯз сарф мешавад. Инҷо боз намунаҳои кории шумо аст. Масалан, амбур. Чӣ гуна ино сурох мекунем? Инҷо вақте ки ҳамина мо сурх кардем, аллакай мулоим мешавад. Мулоим мешавад, ҳамина мо сурох мекунем, ина махсус. Бо ин чӣ кор мекунад? Бо ин оҳана махсус барои худи шумо, барои оҳангаро аст? Барои оҳангаро. Беҳтарин. Ба ғайр аз ин гуна масалан асбобҳое ки ҷози мо номбар кардем, боз чӣ гуна асбобҳо барои мардум, барои хоҷагии мардум? Барои хоҷагии мардум, барои чобуқ кардани бехи ниҳол. Бехи ниҳолҳо. Ина мегӯянд теша мегӯянд? Кедман. Кедман. Ба соли нави мелодӣ мардумро чӣ гуфтан мехоҳед? Мардуми Тоҷикистонро шумо дар назди ҳамин таҷҳизоти наворбардорӣ қарор доред, метавонед ҳарфи дили худро гуфта бошед. Мардуми Тоҷикистонро ба соли нави мелодия табрик гуфтам ва ҳамаи мардум тансиҳатӣ орзумандам. Ташаккури зиёд. Соли нави мелодии шумо муборак бошад. Раҳмат, раҳмат. Боиси хушнудист, ки дар кишвар сол то сол сафи муассисаҳои тиббӣ новобаста аз шакли моликияташон меафзояд ва хизматрасониҳои тиббӣ низ беҳтар мегардад. Соли сипаришуда барои кормандони пажӯҳишгоҳи илмии акушерӣ, гинекологӣ ва перинатологии Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон соли бобарор. Мехостам қайд намоям, ки дар соли 2018 фавти модарон нисбат ба солҳои 2015, 16, 17 ду маротиба паст шудааст. Фавти навзодон, фавти перинаталӣ нисбат ба солҳои пеш зиёда аз ду маротиба паст шудааст, ки ин дастовард дар самти акушерии гинекологии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисобида мешавад. Пажӯҳишгоҳ ҳамчун муассисаи асосии акушерии гинекологӣ ва перинатологӣ, инчунин реаниматсионӣ дар соҳаи акушерӣ ба ҳисоб меравад. Технологияи муосирро мо ба пуррагӣ истифода мебарем. Рӯзи 27 майи соли 2018 дар ин муассиса як ҷавонзани 22сола чаҳоргоник таваллуд кард. Ин чаҳоргоник, се духтар ва як писар, фарзандони нахустини Зарина Неъматова ва Фаррух Субҳонқулов, сокинони шаҳри Бохтар буданд. Ҳамин тавр, дар соли сипаригардида дар вилояти Суғду Хатлон ва Бадахшон чаҳоргоникҳо ба дунё омаданд. Аввало нафаҳмида будем мо, ки чорто. Дар 12 ҳафтаина, вақте ки мо ултрасадо кардем, аввал сегонӣ гуфтам. Баъд аз он ки 14 ҳафта шуд, мо ултрасадо кардем, ки чоргонӣ гуфтам. Боз аввал ба ҳайрат афтодем, лекин баъд хурсанд шудем. Бо номи ин Ҳумайра, номи ин Ҳумайра бону, хеле духтари доно, гапгӯшкун, гапа мефаҳмад. Дар клиникаи пажӯҳишгоҳ дар 11 моҳи 2018 зиёда аз 9 ҳазор таваллуд ба амал омад, ки аз онҳо 900 тоаш занҳо дар ҳолати вазнин ворид шуданд. Хуби онро гап занем, зиёда аз 217 та зан бо тифлҳои дугоник таваллуд карданд, ҳафт то зан сегоник таваллуд карданд ва ду зан чоргоник таваллуд карданд, ки ҳамаи онҳо бо тифлҳои зинда аз пажӯҳишгоҳ ба хонаҳои худ рафтанд. Нисбат ба соли гузашта мо чоргоник надоштем тамоман. Се нафар дугоник дар 2017 қайд шудааст. Ҳай, дугоникҳо аз 200 зиёд буданд. Таваллуди чоргоники ахир дар тарихи 27 май дар таваллудхонаи рақами яки пойтахт дар ҳолест, ки ҳамагӣ як рӯз қабл аз ин тифле ба дунё омад, ки ӯро сокини 9 миллионуми Тоҷикистон интихоб карданд. Насиба фарзанди дуюми Назира Муллоҷонова ва Фирӯз Латифов мебошанд. Раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ худи ҳамон рӯз ба ин оилаи хушбахт хонаи сеҳуҷрагӣ бо тамоми ашёи рӯзгор тӯҳфа карданд. Таваллуд шуду баъд аз он, баъд аз таваллуд шудан ба мо занг заданд сардухтури таваллудхона, ки мақсад фарзанди шумо фарзанди 9 миллионаи аҳолии Тоҷикистонро пур кардааст. Хеле хурсанд шудам. Дигар аз хурсандӣ аввалаш бовар накардам, хиёл кардам, касе моро шӯхӣ мекунад, фиреб мекунад, ки баъд аз он ки гуфтанд ҳуҷҷатҳоро биёред, ҳақиқатан фарзанди мо 9 миллиона шудааст. Бо вуҷуди қабули барномаи махсуси танзими аҳолӣ, шумораи сокинони Тоҷикистон ҳамасола тақрибан 200 ҳазор нафар афзоиш меёбад. Аҳолии кишвар дар соли 2013 ба 8 миллион расида, имсол, яъне дар зарфи 5 сол, ба 1 миллиони дигар афзуд. Тавре дар паёми худ Пешвои миллат 26 декабри соли 2018 иброз намуданд, то соли 2023 аҳолии Тоҷикистон ба 10 миллион нафар баробар мешавад. Театри Аҳорун ҷавононро оғӯши гарми худ ҷамъ оварда, баҳри рӯи кор омадани намоишҳои наву ҷолиб кӯшиш доранд. Тақрибан чор намоиш рӯи саҳна омадааст дар соли 2018. Дутоаш барои хурдсола аст ва дутоаш намоишҳои калон. Роҳбари ҷавони ин театр Фирдавси Қосим саъй мекунад, ки ҷаззобиятеро ба бинанда ҳадя сохта, онҳоро ба меҳандӯстиву хештаншиносӣ ошно созад ва бо меҳнатҳои шабонарӯзӣ то ҷое ҳам бошад муваффақ гаштааст. Гуфтанӣ ҳастам, ки мо, эҷодкорои театри Аҳорун ба номи Муҳаммадҷон Қосимов, ба хизмати халқ омода ҳастем ва кӯшиш мекунем, ки дар ин соли меомадагӣ боз намоишҳои нав пешкаши шумо гардад ва барои ҳамаи тамошобинон бахти сафед, инчунин ҷустуҷӯҳои нав ба нав ва Ба кишвари мо тараққиётҳои бо аз ҳозир буда бо бештар зеботар гардад. Тараққиётҳои фарҳангӣ барои тамошобин то чанд бештар гардад ва мо ба ин кӯшиш мекунем, саҳм мегузорем ва гумон мекунам тамоми эҷодкорон дар такопӯи эҷодкориҳои нав ба нав омода ҳастанд. Панду ҳикмат ҳамеша дар намоишҳои театри Аҳорун назаррас аст. Ҳунармандони ҷавон аз сулҳу суботи ватан шукргузорӣ намуда кӯшиш мекунанд, ки бинанда ҳикматеро аз намоишҳо бардошта бошад. Сафедиҳои соли нави мелодӣ низ ҳикмати худро дорад, ки ҳамеша Тоҷикистони азиз гулгулшукуфон хоҳад монд. Маҷаллаи миллии адабии «Садои Шарқ» кӯҳантарин маҷаллаи адабии ҷумҳурӣ, ҳамчунон ношири муҳимтарин осори адабӣ, фарҳангии миллӣ ва ҷаҳонӣ мебошад. Қариб 100 сол мешавад, ки «Садои Шарқ» садои тозатарин осори адабиёти муосирро, ҳамчунон садои осори то кунун мунташир нашудаи адабиёти классикӣ ва адабиёти ҷаҳонро ба гӯши ҳушҳо шоиста расонида ва мавзӯи муҳими рӯзе набуда, ки дар саҳфаҳои «Садои Шарқ» ҷою ҷойгаҳе наёфта бошад. Яъне «Садои Шарқ» тӯли ин солҳо қадам ба қадам ҳамқадами замон шоиста қадам зада. Инак қиссаи сафедиҳои ин даргоҳ. Дар ин сол қабл аз ҳама он чӣ ки муҳимтар аст, 12 шумораи маҷалла чун ҳарсола сари вақт аз чоп баромад ва ба дасти хонанда расид ва мерасад. Ва хонандаи зиёд пайдо кард маҷаллаи «Садои Шарқ». Теъдоди обуна барои маҷаллаи «Садои Шарқ» дар соли гузашта нисбат ба солҳои пешин 2 баробар буд. Хонандаи маҷалла, аудиторияи маҷалла хеле васеъ шуд ва ин барои аҳли эҷоди маҷаллаи «Садои Шарқ» ва муаллифони «Садои Шарқ» муҳимтарин ангеза аст. Зеро вақте ки ҳайати эҷодӣ ва муаллифон медонанд, ки теъдоди бештари хонандагон осори онҳоро мутолиа хоҳанд кард, ба ҳамон андоза илҳоми онҳо ва масъулияти онҳо ҳамзамон бештар мешавад. Маҷалла ба муҳимтарин рухдодҳои кишвар ҳамовозӣ дошт. Дар робита ба муҳимтарин масъалаҳое, ки дар сатҳи давлатӣ, сиёсӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангӣ матраҳ буданд, посух гуфт, посухҳои бодалил. Ва ин иборат аз он аст, ки муҳимтарин санадҳое, ки бояд ба мардум бирасанд, дар саҳифаҳои маҷалла роҳ ёфтанд ва дар атрофи онҳо фикру андешаҳои аҳли эҷод, ҳайати эҷодии маҷалла ва аҳли эҷоди кишвар ба чоп расид. Ва ҳамчунин муҳимтарин осори адабие ҳам, ки ба саҳифаи маҷалла дар ин сол роҳ ёфт, ағлаб аксаран инҳо бемуносибат ба ин масъалаҳои тарҳшуда набуданд. Аз ҷумла метавон аз манзумаи масалан «Оби оташзои» Ҷумъа Қувват, аз баладаи Роғуни Низом Қосим ёдоварӣ кард, ки дар мавзӯи муҳими рӯз эҷод шудаанд, аз силсилаи шеърҳои Камол Насрулло, хуб, Муҳаммад Ғоиб ва Аскар Ҳаким, дигар аҳли эҷоди мо, ки ба мавзӯъҳои рӯз ихтисос ёфтаанд. Ҳамчунин силсилаи ашъори ҷавонон, адибони нисбатан ҷавони мо ба ин мавзӯъҳо бахшида шудаанд. Мо ҳатто силсилаи рубоиёти донишманди маъруфамон Аламхон Кучаровро бо номи «Роғуннома» ба чоп расондем ва дар мавзӯи об, ки вобаста буд ба соли об барои рушди устувор, як силсила асарҳо чоп шуданд. Ва ҳамчунин мақолаҳои публитсистии нависандагон ва публитсистонамон аз ҷумла устод Абдулҳамид Самад, хуб Бахтиёр Муртазоев, Шералӣ Мусо, хуб Холназар Муҳаббатов, Ҳусейн Аброров як силсила мақолаҳои дорои масъалаҳои муҳими иҷтимоӣ ба чоп расиданд. Осори бисёр хондании хубе аз қабили романҳои Муҳиддини Хоҷазод бо номи Ормон, хуб пора аз романи Додохони Эгамзод Нигина ва Мирмалик, хуб қиссаи Муҳаммад Ғоиб, ҳикояҳои бисёр хубу хондании нависандагони нисбатан ҷавонамон Сипеҳри Ҳасанзод, Равшани Мақсумзод, Ҳанифаи Муҳаммад Охир, Шодии Раҷабзод ва нависандаи тоҷикзабони муқими Ӯзбекистон Шариф Хол ба чоп расиданд, ки мавзӯъҳои муҳимтарини иҷтимоӣ ва зиндагии мардумро фаро гирифтаанд бо дар пирояи бадеияти қобили тақдир. Ду вижанома шумораи махсус дар робита ба муҳимтарин рухдодҳои фарҳангӣ ва иҷтимоии кишвар ба чоп расонд, ки яке шумораи ҳафтум бахшида шуда буд ба адабиёти халқи бародари ӯзбек. Аксари саҳифаҳои онро осори ба тоҷикӣ тарҷумашудаи адибони Ӯзбекистон ташкил медоданд. Ин дар робита ба як силсила тадбирҳое ки дар ростои ривоҷи ҳамкориҳои ду кишвар сурат гирифт ва рӯзҳои даҳаҳои фарҳангии ду кишвар дар якдигар ин кор анҷом шуд. Ва ҳамчунин шумораи 11, шумораи 11 маҷалла ба падидаи шояд дурахшонтарини сол, ки ин ба кор даромадани нахустин чархаи нерӯгоҳи азими Роғун буд, шумораи махсуси 11 ба ин мавзӯъ ихтисос дошт, ки дар он ҷо на танҳо осори имрӯзӣ дар бораи Роғун, балки аз бойгонии Садои Шарқ он чизе ки аз оғози шурӯъи идеяи ин сохтмон дар саҳифаҳои Садои Шарқ ба чоп расида буд, дар ин шумораи махсус онҳо низ бозтоб ёфтанд. Барои ҳайати эҷодӣ ҳамчунин он чизе ки шумо суол мекунед, ҳайати эҷодӣ ҳам бо ҳамон ҳайати комили худ кор кард ва ҳамаи бахшҳои Садои Шарқ вазифаи худро ба хубӣ анҷом доданд ва бо метавон гуфт ки бо роҳияи болида ва хотири ҷамъ, ки боз ҳам хушбахтона ин ҳосили навиди хуше аз афзоиши обунаи имсолаи мо ҳаст, соли нави мелодиро, тақвими нави мелодиро истиқбол хоҳанд кард. Барои мардум пеш аз ҳама оромиш, саломатӣ, барор ва умедҳои бештар ба оянда. Марде дорои 40 ҳунар, пурэнерживу бохабар, соз метарошад, тарона мехонад. Мо олами меҳрем, ба дил кина надорем, мо олами ва шуғли дигари дӯстдоштааш кабкбозист. Гӯё дӯстони деринаш дар ин кӯҳистон кабкҳои хушхон бошанд. Ҳатто гоҳе шӯри ҷавонияш мехезаду бо набирагон яхмолакбозӣ мекунад. Ва ҳамеша дар фазои кушод кор карданро дӯст медорад. Агар дар ҳавои кушод сохтани асбобҳо, асбобҳои сабукан ино беҳад барои ман маъқул аст. Ҳам ҳавои тоза аст, ҷои мо на он қадар хунук аст. Баъзе вақт агар беҳад хунук шавад, боз аз ҷои асбобсозӣ ҳастад. Доим дар хизмати мардум ҳастем. Дар боло аз 40 ҳунараш ёд овардем. Ба ғайр аз тарошидани созҳои мусиқӣ, инчунин дигар асбобҳои рӯзгорро низ омода месозад, зеро мехоҳад ҳамеша ба халқи худ хидмат кунад. Асбобҳои рӯзғор мана чахчӯ мегӯям барои тайёр кардани машкаи тоҷикӣ, ана мана кӯрак мегӯянд, баъзе ҷода мо бел мегӯем, ин кӯрак аз чӯб тайёр карда мешавад. Аз бас ки дар ҷои мо барф бисёр меборад, ҳамин асбобро мо бисёртар истифода мебарем. Хай мана сохтани асбобҳои мусиқӣ ё ки барои ана зебо кардани қафасҳои кавкҳо дар хона, касе ки ҳавасманд бошад, ман месозам, ҳоҷат мебарам. Аммо ин ҳама як тарафи ҳунари ӯст. Дар асл ӯ омӯзгор аст ва тӯли 34 сол ба наврасони деҳ илм омӯзониду онҳоро ба мақсадҳои бузург раҳнамо гашт. Ва 3 сол мешавад, ки бознишинӣ дорад ва ором намегираду ба сохтани ҳар гуна асбобҳо машғул мешавад. Аз фанни математика, физика то ҳозира дарс медодум. Дар ҳамин деҳа директори мактаб будум. Вақтҳои холигӣ агар ягон вақт ки монд, ба сохтани ҳамин асбобҳо барои мардум хизмат мекунем. Ин касба асосан аз падар омӯхтагием. Аз синни хурдсолӣ бисёр шавқу ҳаваси беандоза доштем. Навозандаву сурудхониам аз синни хурдсолӣ ҳавас доштем. Ва сардӣ таъсираш карду гуфт: аз бас ки аз осмон барфи сафед омода истодааст ва ҳаво каме сард аст, аз шумо хоҳиш мекунам, ки ба хона дароед. Кина надорем, мо олами меҳрем, ба дил кина надорем, ҷуз ишқу вафо сарвату ганҷина надорем, ҷуз ишқу вафо сарвату ганҷина надорем. Шунав синаи мо дашти пуроб аст, ай бод шунав синаи мо дашти пуроб аст, ҳар гард ки мехезад дар сина надорем, ҳар гард ки мехезад дар сина надорем. Имрӯз агар бишнавем як сухани хуш, имрӯз агар бишнавем як сухани хуш, парвои гапу ранҷиши дерина надорем, парвои гапу ранҷиши дерина надорем. Ба чашмони ҳама сурати худро, бинем ба чашмони ҳама сурати худро, майлу ҳаваси дидани оина надорем, майлу ҳаваси дидан оина надорем. Аз ашки қалам об хӯрад ҷону дили ман, аз ашки қалам об хӯрад ҷону дили ман, ширинтар аз ин қатраи нӯшина надорем, ширинтар аз ин қатраи нӯшина надорем. Мо олами меҳрем, ба дил кина надорем, ҷуз ишқу вафо сарвату ганҷина надорем, ҷуз ишқу вафо сарвату ганҷина надорем. Сафари мо давоми рӯз тӯл кашид ва барф ҳамоно мерехту мерехт. Аз кӯчаҳои деҳа гузар мекардем ва таровату зебоии рӯстои ба оғӯши фасли дай хуфта моро меҳрона истиқбол мегирифт. Дар дабистони дигар омадани гурӯҳи эҷодии мо, ба вижа шоирони шинохтаи миллатро кӯдакону наврасон аз субҳ интизорӣ мекашиданд. Ҳамин хел шуд, ки мо пайи суҳбату наворбардориҳо ба наздашон шомгоҳ расидем. Барф ҳамоно мерехту мерехт ва вақте ба саҳни мактаб ворид шудем, дидем, ки хонандагон дар саҳни дабистон зери барф моро ҳанӯз ҳам интизоранд. Чӣ хуш буд барояшон дидорбинӣ ва мулоқот бо шоирони шинохта Аскар Ҳаким ва Шаҳрия. Гарм шуд суҳбати эшон дар фазои сарди зимистони шомгоҳи деҳа. Бачаҳои азиз, дар Душанбе барф набуд вақте ки мо баромадем. Мо барои пешвози барф омадем, ки аз ин ҷо ба Душанбе соли нав барем. Соли нав, бале, ҳам барф барем, ҳам соли наву. Байни шумо албатта бобои барфию баъд барфакам ҳаст, оле месозитон, ҳатман, ҳатман месозитон барфа. Барои ҳамаи шумо соли нави меомадагӣ муборак шавад. Офарин. Ин бачаҳо ки мо суҳбат кардем аллакай, мегӯянд, ки мо дар оянда, ин духтарак мегӯяд, ки ман мехоҳам Душанбе донишгоҳи олӣ равам, журналист шавам. Бисёр орзуи хуб аст. Мебиёяд, хуб меомӯзад, ана мисли ин амакош журналист мешавад, мебиёяд, барнома месозад. Офарин ба шумо, офарин. Хуб, албатта байни шумо касоне ҳам ҳастанд, ки фанҳои дақиқа нағз мехонанд: физика, химия, хуб, алгебра. Хуб, дарси инглисӣ ҳам доритон албатта, ё ин ки муаллиматон нестме? Доритон, доритон, доритон. Бисёр олиҷаноб, бисёр олиҷаноб. Биёедон, ҳозир хоҳиш кунем аз Шаҳрияхон. Шаҳрияхон ба муносибати анамин барфи аввал шеър доранд ва аз ҳама бояш аҷибаш ҳамин, ки чанд сол пеш мо инҷо омада будем, ҳамроҳ вохӯрӣ гузаронда будем. Яке аз занҳои ҳамин деҳа номи духтарашона Шаҳрия мондааст ва Шаҳрия шеърашону худашон ҳамин қадар маъқул шудагӣ. Ана ҳозир шеърашона гӯш мекунем. Мо имрӯз ба як ҷое омадем, ки пур аз барф аст, пур аз зебоӣ аст. Чӣ тавре ки дар баҳор гул самбули зебоӣ аст, рамзи зебоӣ аст, дар зимистон чи аст? Барф. Ва мо имрӯз омадем дар ин барфзори шумо, дар ин беҳтарин ҷое, ки дар Душанбе нест ҳозир барф. Мо чӣ қадар ёд карда будем. Аз ин рӯ ман як шеъри барфӣ гуфтам, ки шумо аввалин шунавандаед. Шеъри ман «Барфӣ» ном дорад. Барфи нуқрагун резад аз само ба мижгонам, чеҳраам мунаввар шуд аз таби зимистонам. Ганҷхонаи афлок ин замон шикасту рехт нуқра нуқра барфи дай бар дили шабистонам. Тозаву сафорезам ҳамчу барфи субҳи дай, рез бар сарам, эй барф, бар раҳи ту пазмонам. Фарши нуқраро монад домани ватан имрӯз, бар сараш кӯлоҳи барф мондаи кӯҳистонам. Парниёни ях пӯшид рӯи чашмаву дарё, масти хоби хуш гашта дар дили зимистонам. Аз ҳарири барф имрӯз ҳар дарахтро бингар, ҷомае ба тан дорад чун арӯси найсонам. Фасли ясу пурғусса гуфтан агар дайро, зери барфи ӯ хуфта, зери барфи испедаш хуфта навбаҳоронам. Бар ҳама шиносу ғайр барфӣ мекунам ирсол, бар ҳама сано гӯям аз садоқати ҷонам. Зимистон муборак, барф муборак, саломат бошед. Чун ман кам кам шеър эҷод мекунам, мехоҳам ин дам шеъри эҷодкардаи худро гӯям. Ватан. Ватанам, ҷони ман ҳастӣ, нури чашмони ман ҳастӣ, дар ин дунёи пур аз меҳр роҳати ҷони ман ҳастӣ. Ватанам, ҳастӣ чу модар, модари ҷони ман ҳастӣ, ин ҳама меҳру муҳаббат Тоҷикистони ман ҳастӣ. Меҳмонони азиз, хуш омадед ва ман Каме шеър эҷод кардам ва дар мавзӯи шеъри эҷод кардаи ман об мебошад. Мехоҳам ин шеърро пешниҳоди шумо гардонам. Об манбаи ҳаёт аст, об нури дидагон аст, об ин ҳаёти ҷонист, бунёди зиндагонист. Бо об ҳаёт бошад, мисли он наҷот бошад, ба ҳама мисли гавҳари ноёб ба ҳама ин об бошад. То тавонӣ дӯстонро гум макун, дӯстони меҳрубонро гум макун. Дар ҷаҳон бедӯст будан мушкил аст, мушкил осон кун, касонро гум макун. Тоҷикистон, Тоҷикистон, мекунам шукри каму бисёри ту, мекунам шукрона аз озарму аз озори ту. Аз ту ман сарват намехоҳам, ватан ҳастӣ бас аст, бо хасу хорат баробар зиндагӣ кардан бас аст. Фарзандони азиз, ман дар ин боргоҳи маърифат ба дидори шумо омадаем. Устод Аскар Ҳаким беҳтарин шоири тоҷики мо ҳастанд, беҳтарин шоири форсигӯи мо ҳастанд ва мо имрӯз ба дидорбинӣ омадем, зеро мегӯянд ки ибтидои ҳамаи зебоиҳо дидори кӯдакон аст. Чеҳраи шумо зиндагии моро мунаввар мекунад. Аз ин рӯ ман дар ин соли мелодӣ, соли нави мелодӣ ҳамаи шуморо табрик мекунам, муборакбод мегӯям. Барои шумо хониши хуб, хониши Аллоҳ. Мехоҳам ки аз ин гӯшаи зебои Тоҷикистон, аз ин гӯшаи пур аз барф, пур аз сафедӣ як бачаҳое дар оянда, бачаҳое омода шаванд ки дар ҷойҳои хуб кор кунанд, бачаҳое омода шаванд, тайёрӣ бинанд ки дар донишгоҳҳо дохил шаванд, як мутахассиси воқеӣ бошанд ки барои ватани азизи мо, Тоҷикистони азиз хизмат карда бошанд. Ҳамеша зиндаву саломат бошед. Деҳаи бисёр ҳам зебои шумо моро бо ин барфи бисёр ҳам зебову олиҷаноб пешвоз гирифт ки ҳама ҷо дунё сафед аст, сафеде аст. Сафедӣ ин рамзи хушбахтии инсон аст, рамзи покии инсону зиндагӣ аст. Ман ва ҳайати мо ва ҳар яки шумо роҳи сафед дар зиндагӣ орзу мекунад. Баъд аз ин ки шумо ин мактаба синфҳои 11 тамом мекунед, ба донишгоҳ барои дохил шудан роҳи сафед орзу мекунем. Ба ҳар яки шумо дар оянда мутахассиси хуб шавед, хуб донишманди хуб шавед, олим шавед, шоир шавед, инженер шавед. Дар инҷа хуб духтаракҳо дар бораи об шеър хонданд, дар бораи ватан шеър хонданд. Хуб дар оянда аз байни шумо касое барояд ки мисли нерӯгоҳи барқи обии Роғун нерӯгоҳ сохта тавонад, муҳандисое барояд ки хуб нақшаи ин гуна нерӯгоҳҳое кашад. Бинобар ҳамин ба ҳар яки шумо мо роҳи сафеди зиндагӣ ва бахту саодат орзу мекунем. Бигзор ҳар рӯзи шумо ана мехоҳем рӯзи сафеду зебо бошад. Хушбахт бошед бачаҳои азиз. Муборак бошад бароятон ай ҳамватан соли нави мелодии 2019. Сафедиҳои зиёд дар рӯзгоратон. Кош қадами соли нави мелодии соли 2019 нек бошад ва дар қалбҳои мо иқдомҳои некхоҳона ҷӯш занад. Ва ҳар коре мекунем ба хотири ин ватан ва фардои миллат бошад. Аниқ чун мо мутмаинед ки ин ҳама сардиҳо, ин ҳама яхбандӣ гузарон аст. Пас мепазирем ин ҳама сафедиву ин ҳама сардиҳоро ва дар паси дараш интизор мешавем наврӯзи сабз андар сабзро. Дигар бошед хонаободу сарбаланду зебо. Гурӯҳи эҷодии мо шоми барфрезу барфпӯшро дар деҳа истиқбол гирифт. Худамон нафаҳмида мондем, ки шом чӣ гуна фаро расиду ҳаво торик шуд. Бозгаштан лозим буд. Роҳ пур аз барф ва барои нақлиёти мо шояд хатарнок ҳам буд. Автобус бе мо то пастии деҳа фаромад ва мо пиёда хеле роҳро тай намудем. Ҳаво торик шуду мо бо деҳа, бо сапедиҳои зебоии ин рӯсто хайрухуш намуда роҳ сӯи Душанбе гирифтем. Ростӣ, ин сафар чун як сайри маънавие хоҳад монд дар зеҳни мо. Хулоса кардем, ки имон яъне ба сафо ишқ варзидан ва сафоро дӯст доштан будааст ва ин сафоро дар чор фасли сол метавон инсон дарёбад, дӯст дорад ва ба он содиқ монад. Хуш ба ҳоли мо, ки дар чилаи зимистон дар оғӯши барфҳо бо ин сафо бархӯрд бинмудем, ин сафоро кашф кардем ва мисле ки аз ин сафо ҳикмат низ бардоштем. Чунин ҳам шуд, ки он шомгоҳу шаб дар Душанбе ҳам барф борид, барфи нахустини соли нави мелодӣ. Яъне ки барф моро гӯё то Душанбе гусел намуду сипас баргашт ба кӯҳсор, ба деҳаи зиддӣ. Дами субҳ сафар кардем ба сӯи сардиҳо, дили шаб баргаштем ҷониби гармиҳо. Инак таманнои мо ҳамин аст баҳри ҳар кадоми шумо, бинандаи азизи мо, то вақте ки ҳастед дар гулистони вуҷуд ва ҳар ҷо ки бошед ва ҳар гоҳ ки бошед, ё дами субҳ, ё сари шом ва ё дили шаб, ҳамеша олудаи сафедиҳо бошеду сафедхонаро монад рӯзу рӯзғор ва ҷоҳу ҷалолатон, ай ҳамватан.